салом тамошобинон, шахсоне ки мехоҳанд борҳои худро аз шаҳри Иркутск ба Тоҷикистон равон кунанд, аммо намедонанд ба кӣ муроҷиат кунанд ва имрӯз мо барои шумо як бародари тоҷики худамонро иншааллоҳ тавсия медиҳем бо боварӣ аст. борҳои шуморо аз шаҳри Иркутск гирифта ба Хуҷанд, Уротепа, шаҳри Душанбе ва шаҳри Ваҳдат бо кафолат бурда мерасонанд. рақамҳо ва суроға дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед. акаи ҳоҷи Сайфиддин дар хизмати ҳар яки мову шумо аст. салому алайкум бародарони шаҳри Иркутск, Ангарск. касоне аз шаҳри Иркутск, Ангарск боравон мекунанд, марҳамат. ина мошини мо омад, мошини Сайфиддин. марҳамат, борои худро биёрен. адресҳои мо кафе Сомон, Сомони 2, ина Сомони 2, масҷиди Жилкин. дута адресда мошини есудаги, марҳамат. масҷиди Жилкинда месудаги. ина бародаро, мошинам хариб омадай. марҳамат, мошини тоҷикӣ. борои худро гирифта биёред. ина бародаро, бор кесем биёен. Orada da bolu mu bırak bu? Arayı kapat kurtu da bolu. Bolu da şu bara, bara. Da bolu da. Şahsen kadim olay.